салом шунавандагони азиз, нашри навбатӣ барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз бо муҳимтарин тафсили хабарҳои ин соата мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир имрӯз 13 октябри 2020 сол аст. хабарҳоро аз Русия шурӯъ мекунем. шаҳрвандони хориҷие ки дар қаламрави Русия ба таври доимӣ ва ё миёнамуҳлат ҳузур пайдо мекунанд, дорои ID-кортҳои махсус мегарданд ки дар он ҳама маълумот оиди муайянкунии шахсияти нафари хориҷӣ бо изи ангуштон дарҷ мегардад. лоиҳаи дахлдорро вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия таҳия кардааст. моҳлати амалии чунин корт тибқи лоиҳа 10 солро ташкил хоҳад дод. ин намуди ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият пешниҳод карда мешавад ки ба хориҷиёне дода шавад ки ҳуқуқи истиқомати доимӣ дар Русия ё мақоми будобоши дарозмуддат, яъне на камтар аз 90 рӯзро дошта бошанд. мувофиқи лоиҳа чунин кор 10 сол амал карда баъдан муҳлати эътибори он дароз карда мешавад. барои ба даст овардани чунин кортҳо ба шаҳрванди хориҷӣ лозим аст ки аризаи хусусии худро ба бахшҳои муҳоҷирати шуъбаҳои полиси маҳалли иқомат пешниҳод кунанд ва ҳамчунон аз қайди изи ангушт ва аз ташхиси тиббӣ оид ба муайян кардани бемориҳои хатарноки эҳтимолӣ гузаранд. вазорати корҳои дохилии Русия инчунин пешниҳод кардааст ки як қатор қоидаҳо муайян карда шаванд ки тибқи он қатъ ва нав кардани ID-корт иҷоза дода мешавад ё иҷоза дода намешавад. дар ин бора РИА новости бо истинод ба матни лоиҳа менависад. пешниҳод карда мешавад ки кортро дар асоси технологияҳои миллӣ эҷод намуда онро бо ҳимояи боэътимод аз намунаҳои қалбакӣ таъмин намоянд. дар ҳоли ҳозир маълум нест ки лоиҳаи мазкурро ҳукумати Федератсияи Русия омӯхтааст ва мавриди иҷозаи амал қарор медиҳад ё на. хабарҳоро дар доираи муҳоҷират мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. аз 12 октябри ҳамин сол дар Русия банди наве дар қонунгузории муҳоҷират эътибор пайдо кард ки тибқи он шаҳрвандони хориҷӣ бо роҳи содда кардашуда метавонанд шаҳрвандии Русияро ба даст оваранд. тағйироти мазкур дар қонуни дахлдорро президенти Русия Владимир Путин имзо кардааст ки аз 12 октябр мавриди амал қарор гирифт. тибқи тағйиротҳои ворид гардида гирифтани шиносномаҳои Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ ки мехоҳанд шаҳрвандии Русияро ба даст оранд осонтар шудааст. тартиби гирифтани шаҳрвандӣ барои кӯдаконе ки 18 сола шудаанд инчунин дар давраи комиссия дархостҳо оид ба шаҳрвандиро аз ҷониби волидайн ё парасторон пешниҳод кардаанд содда карда шудааст. қонун инчунин масъалаҳои ба қайдгирии изи ангуштро низ танзим мекунад. акнун ҳама довталабон барои шаҳрвандии Федератсияи Русия изи ангуштонашонро месупоранд. салоҳияти гузаронидани чунин ба қайдгирӣ ба вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти ҳудудии он дар минтақаҳо вогузор карда шудааст. идомаи хабарҳоро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. дар шаҳри Тюмени Русия як падар ва ду писар барои тамаҷҷӯии 2 миллион рубл аз як тоҷири хушкмеваи муҳоҷир маҳкум ба равонаи зиндон гардиданд. имрӯз 13 октябри соли 2020 суди ноҳияи марказии шаҳри Тюмен оид ба парвандаи ҷиноятӣ нисбати марди 55 сола ва ду писари 22 ва 28 сола дар Тюмен ба қайд гирифта шуда ҳукм бароварданд. онҳо барои содир кардани ҷиноятҳо дар банди А қисми 2 модда 127 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия ва банди Б қисми 3 модда 163 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия гунаҳкор дониста шуданд. хабар медиҳад прокуратураи вилояти Тюмен. тавре ки аз маводи парвандаи ҷиноятӣ бармеояд, ин нафарон дар моҳи ноябри соли 2019 забонyak карда аз як шиноси савдогари 19-солаи фурӯши хушкмева маблағи калон ситониданд. гуфта мешавад ки нақшаи содир кардани ҷиноятро гурӯҳи мазкур пешакӣ таҳия карданд. дар хабар гуфта мешавад ки шоми 22 ноябри соли 2019 падари ҳамлагарон бо баҳонаи хариди ҳама молҳо савдогарро ба хонаи хусусие ки дар он ду писари ӯ шарикии ҷиноят буданд даъват намудааст. дар он ҷо дастҳо ва пойҳои ҷабрдидаро бо скотч бастанд ва дар ҷевон пинҳон карданд. бо роҳи зуроварӣ алайҳи ӯ аз наздикони ҷабрдида ҷинояткорон маблағи 2 миллион рубл талаб карданд. баъдан ин маблағ ба 500 000 рубл коҳиш ёфтааст, аммо ба ҷавон муяссар гардидааст ки шоми 27 ноябр аз дасти ҷинояткорон фирор кунад. ҷабрдидаро шаҳрвандони маҳаллӣ кӯмак карданд ва ба полис хабар доданд. пас аз чанд рӯз тамаҷҷӯёронро полис дарёфт ва боздошт карданд.
додгоҳ раҳбари гурӯҳи ҷинояткор падари хонадонро ба 9 сол ва писаронашро ба 8 соли зиндони низомаш сангин равона намуданд. ғайр аз ин суд аз маҳкумшудагон ба фоидаи ҷабрдида 300 000 рубл ҳамчун ҷуброни зарари маънавӣ ситонид. шумо таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. аз Русия ба Тоҷикистон меравем. дар Тоҷикистон як ширкати ҳавонавардии нав таъсис ёфт, ки он таҳти бренди миллион фаъолият хоҳад кард. оид ба тартиби кори ширкат ва анҷом додани парвозҳои байналмилалӣ суҳбати ихтисосӣ бо директори генералии ширкати мазкур Юрий Колцов дар сомонаи хабаргузори Азия плюс нашр гардидааст. ширкати ҳавопаймоии миллиони Тоҷикистон пас аз барқарор шудани ҳаракати ҳавоӣ байни ду кишвар парвозҳои муназзам ва ба баъзе шаҳрҳои Русияро анҷом хоҳад дод. оид ба вижагиҳои ширкат пайдо гардидани он дар бозори авиатсионии Тоҷикистон рақобатпазирӣ дар баробари ширкатҳои ҳавопаймоии Somon Air ва Tojic Air, раҳбари ширкати ҳавопаймоии навтаъсис Юрий Колцов гуфтааст, ки ҳама нақшаҳои таърезӣ гардиданд ва бо вазорати сохторҳои дахилдори Тоҷикистону Русия мувофиқа карда шуданд. интизор меравад, ки ҳавопаймоҳои ширкати навтаъсиси миллион аз шаҳри бохтари Тоҷикистон ба шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург ва Екатеринбурги Русия парвозҳои байналмилалиро анҷом диҳанд. дар мусоҳибаи ихтисосӣ бо роҳбари ширкати ҳавопаймоии миллион дарҷ гардидааст, ки чанде пеш васоити ахбори оммаи Русия бо истинод ба агентии федералии нақлиёти ҳавоӣ хабар доданд, ки Тоҷикистон ширкати ҳавопаймоии миллионро барои парвозҳо ба баъзе шаҳрҳои Русия таъин кардааст. ин чӣ гуна рӯй дод? дар ҷавоб ба ин суол раҳбари ширкат Юрий Колцов гуфтааст, ки вай ба президенти Тоҷикистон дар бораи нияти кушодани як ширкати ҳавопаймоӣ ҳанӯз соли 2016 нома фиристодааст. баъдан муроҷиати ӯро ба вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ барои баррасӣ фиристоданд ва дар он ҷо баррасӣ ва дастгирӣ ёфтааст ва ҳамчунон барои бо меъёрҳои байналмилалию байнидавлатӣ мувофиқа кардан ба вазорати корҳои хориҷӣ ирсол гардидааст. пас аз он вазорати нақлиёти Тоҷикистон ба вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурӣ бо тавзеҳот муроҷиат кард, ки ширкати ҳавопаймоии миллион интиқоли мунтазами мусофирон, бор, боғоҷ ва почтаро дар масирҳои байналмилалӣ анҷом хоҳад дод. вазорати корҳои хориҷӣ дар навбати худ ба агентии федералии нақлиёти ҳавоии Русия нота фиристод. Юрий Колцов, раҳбари ширкати навтаъсиси ҳавопаймоии миллион, илова доштааст, ки онҳо дар нақша доштанд, ки парвозҳоро аз 1 январи соли 2018 оғоз кунанд, аммо дар системаи авиатсионии гражданӣ тағйирот ба амал омад. дар назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон агентии авиатсияи гражданӣ таъсис дода шуд. ин вақтро талаб кард, ки бо ҳама масъалаҳои марбут ба ширкати ҳавопаймоии навтаъсис агентӣ шинос ва ба мувофиқа берасад. ин ҷараён қариб 2 солро дар бар гирифт ва ҳоло гӯё ҳама саволҳо ҳалли худро ёфтанд, қайд доштааст Юрий Колцов, раҳбари ширкати навтаъсиси ҳавопаймоии миллиони Тоҷикистон. ширкати ҳавопаймоии миллиони Тоҷикистон нақша дорад, ки баробари кушода шудани марзҳо байни Тоҷикистон ва Русия парвозҳоро оғоз кунад. шумо тафсили хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. назаре ба авзои минтақа мекунем. ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои иттиҳодияи давлатҳои мустақил, ки мебоист 16 октябр дар Тошканти Ӯзбекистон баргузор мешуд, мавқуф гузошта шуд. дар ин хусус сухангӯи президенти Русия Дмитрий Песков ба расонаҳо хабар додааст. санаи мулоқот ба таъхир афтод. дар мавриди таъини санаи нави мулоқоти сарони кишварҳо дертар маълумот хоҳем дод, гуфтааст Дмитрий Песков. аз 1 январи соли 2020 Ӯзбекистон раиси иттиҳодияи давлатҳои мустақилро бар оҳда дорад. тавре қаблан хабар дода будем, қарор буд рӯзи 16 октябр ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои иттиҳодияи давлатҳои мустақил бо сабаби чораҳои маҳдудкунӣ дар робита ба пандемияи коронавируси нави COVID-19 дар шакли видеоконфронс баргузор шавад. аммо шакли видеоконфронси ҷаласа низ баргузор нашуд. то ҳол мақомоти ҳеҷ яке аз кишварҳои аъзо сабаби ба таъхир афтодани мулоқоти роҳбарони кишварҳои узви иттиҳодияи давлатҳои мустақилро эълон накарданд ва ҳамчунон санаи нави ин ҷаласа дар ҳоли ҳозир муайян нест. роҳбарони кишварҳои иттиҳодияи давлатҳои мустақил мебоист масъалаи тартиби имзои шартномаҳои байналмилалиро дар ин ҷаласа мавриди баррасӣ қарор диҳанд.
شما دوامی بیش از 10 دقیقه مهمترین تفصیل خبرهای این ساعتهای تاجیکستان و جهان را شنیدید. سلامت باشید. در ساعتهای بعدی با خبرهای تازه.